Хайр, Шавкатшо, кани бифаҳмон чӣ нақша дорем? Барои аз Камоли Сиёҳ ва Канони девона халос шудан ҷанговарро истифода бурдан лозим. Қасам мехӯрам, ки дар фикри ман ҳам ана ҳамин омада буд, ба худо ки. Мегӯянд, дӯстон оинаи якдигаранд. Камоли Сиёҳ ва Канони девонаро ба болои ҷанговар мепартоем. Ҷанговар онҳоро Бисёр хуб. Вале ин камолаки сипсиёҳ бори гузашта дар ҷангал 10 нафарро лату кӯб карда буд. Ҷанговарро назанад боз? Бародар, ҷанговар и хеле камоли сиёҳта сабсафед мекунад. Тану туши ӯро бин, фигурао, хестагии мускулоша бин. Хайр, чӣ хел мекунем, ихел бошад? Шавкат ҳамаашро ҳал кард, бародар. Фақат амал кардан дар кор. Амал хел. Хел рафтем. Рафтем. Шавкатшо, ту чӣ кор карда истодаӣ? Омодагӣ дидистам. Ман инҷо ҷанговарро надида истодам, вале либоса қаҳрамони филми тасвириро шабоҳат медиҳад. Э бача, аз ҳама арзонаш ҳамин буд, харидамош. Гӯё бону ҷанговарро мешиноса. Мегӯм, ҷанговарро мо бовар мекунад. Хайр, биё меравем. Э бошгар, о мара фурор айҷа. О биё мара гир пӯён фурор. Ҳозир. Ҳозир. О бача, сарам фургашт. Хуб, рафтем, ҷанговар. Омода ҳасти, ҳамкор? Омодаам. Чака бар ту. Айремая тараф бест. Салом, хонум бону. Ман қаҳрамоне ҳастам, ки шуморо аз Канони девона халос мекунам. Ту кӣ ҳастӣ, девона? Ҷанговар. Номи ман Ҷанговар аст. Ин номро фаромӯш накун. Канони девонаро мекушам, туро бонуи хонаи худам мекунам. Оҳ, берӯй, беҳаё! Ёрӣ диҳед! Ёрӣ диҳед! Э, гӯш ки бону. Гӯш ки бону, Канони девонаро салом расон. Имрӯз охирон рӯзаш аст. Хайр. Ёрӣ. Кор ҳал шид, ҳамкор. Кори бону Канони девонаро ҳал кардам. Акнун навбати мелиси Камоли Сиёҳ монд. Таваккалут ба худо, ҷанговар. Кӯаку ҷанг кун, бинемуд. Чор тарафтон қибла. Бисёр хуб. Ҷанговар, садои сигнал аст. Полис омада истодааст. Думро хода кун. Зудтар. Ин тарафҳоро нигоҳ ки, худо. Тезтар. Куҷо равам? Он тараф. Сардорам, ҷанговар онҷост. Дар куҷост? Уна унал. Ин ҷанговар нест, охир либоси ин дигар аст. Сардорам, мумкин ки либосаша иваз карда боша. Мумкин ки дар химчистка дода боша, либосаша шушта боша. Лаънати чизе ки пӯшад, напӯшад, чӣ кор ки хоҳад кунад, вале ин бор аз дасти ман халосӣ надорад. Э, ман чӣ кор кардам? Ба умеди ин корҳоям Канон фаҳмад, маро мекушад. Писарам, ин ҷанговар чаро дар рӯз баромадааст? Сардорам, шояд хостааст, ки касеро дар рӯзӣ наҷот диҳад охир. Чӣ мегӯӣ, а? Ҳам мардаку қаҳрамон аст, вампирро дар шавӣ мебурад. Намера намедонӣ? Ҳозир холаи қаҳрамонро нишон медиҳам. Нашунидӣ ба хонумбонӣ чӣ гуфтааст? Сардорам, ҳамоам мардакай. Чӣ коре ки набошад. Худо бигирад, бензинаш тамом шуд. Ҷанговар! Ҷанговар, бес! Исто! Ҷанговари лаънатӣ, Ту ин бор маҳв мешавӣ.